Салом алейкум ҳама каса. Хуш омадед ба канали мо. Кадомида нархи авиакасса дар Кӯрия марҳамат ба ҳамин номерҳои 982 69 55 баъд эфир занг занед. Касе ки аз Екатеринбург аст 400 рубл скидка. Касе ки аз Екатеринбург ба Тоҷикистон мегирад 400 рубл скидка. Кадоме ки аз Екатеринбург ба Хуҷанд мегирад 300 рубл скидка. Нафаре ки аз Екатеринбург Ӯзбекистон, Қирғизистон, мақсад Ош ва ғайраҳо 200 рубл скидка. Барои нафароне ки ба даруни Москва Москваи Сусу мераванд 300 рубл ё 200 рубл добавка. Хуш омадем бародаро. Кадомида нархи билет дар Кӯрия шуд 5 минут пас ҳаминҷа мешам. Найстан гирем. Бародаро, ман гуфтам баъд дар эфир занг занед. Салом Екатеринбург, душанбе чандсум декабр. Ва алейкум ассалом ҳозир Браҷон. Ман меом мегуфтам. Салом алейкум. Кесан? Алло. Алло. Лабай. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Ами близяш билет ҳаме диди мегам ба пагар аст. Аз куҷо ба куҷо? Ҳа? Аз куҷо ба куҷо? Айна ами якете. Майли Браҷон, ҳозир мебинем. Як берам бро. Ҳозир мебинам. Иш давам мезанам.
салом алейкум бародару. Бахшиш ин омадам ва фикрам ки бисёрат навиштем ку салом дӯстам Москва клуб 20 декабр чанд боша. Салом алейкум брат 8 декабр Екатеринбург душанбе. Салом душанбе чанда декабр бахшиш браҷоно камтар берем ромадам бародару. Салом алейкум касе ки сайта хотир камтарак банд бидам чико кам соат чанд шуд? 8:34 соат вақтай.